мо талаффутҳои ҷиддӣ дорем, вале ҳоламон хуб аст. Даста хурсанд аз ғалабаҳое аст, ки бо талошу заҳмати зиёд ба даст омадаанд. Дар пеш дастае аз ҷиҳати физикӣ хело қавӣ моро интизор аст. Онҳо потенсиали калони ҳуҷумӣ доранд ва ба ҳимояи мо метавонанд хатарнок шаванд. Дастаи Пако Лопесро шикаст додан ҳамеша мушкил аст. Мо кӯшиш мекунем бозингарони калидиамонро дар бозиҳои баъдӣ ба ҳайат шомил кунем. Асос онҳо хуб барқарор шуда бошанд. дуруд ба кулли мухлисони Барселона ва канали Барса ТГ. Каталониҳо бозии худро пеш аз рӯзҳои FIFA, яъне танаффус барои бозиҳои мунтахабҳо доир кард. Ҳарчанд натиҷаи бозӣ қобили қабули мухлисон нест, вале баъзе рекордҳои навгониҳое ҳастанд, ки дар рафти навор аз он шуморо огаҳӣ хоҳем кард. Лутфан бароҳат чинед ва бо обуна шудани худ наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем, ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона дар даври нуҳуми Ла Лига дар сафар бо Гранада вохӯрд. Бале, Гранадае, ки дар таҳхонаи ҷадвали чемпионати Испания аст, то бори охир ҳамон вақте ғалаба карда буд, ки гуфти гапҳо тарбуз он вақт 1 сомон арзиш дошт. Хави барои бозӣ бо Гранада бо талаффутҳои бузург омад. ӯ дар ҳайати асосӣ Тер Штеген, дар ҳимоя Балде, Кристенсен, Кунде, Кансело, дар нимҳимоя Фирмин Лопес, Гюндаган ва Гави, дар ҳамла бошад Феликс, Ферран Торрес ва Ламин Ямалро ҷой дода буд. Рости довар руштаки худро накашида футболбозони Гранадае, ки дар таҳхонаи ҷадвал ҷой дорад, дар дақиқаҳои аввали дидор ба голзанӣ шурӯъ карданд. Агар дар бозии қаблии Барса ҳимоятгарон баҳои баланд гирифта бошанд, ин бор натавонистанд, ки садди роҳи Забагоза Мартинесро бигиранд. Гуфтаҳои Хави то ҷои рӯи кор омад. Гранада дар ҳақиқат санге дар роҳи Барселона шуд. ё худ шояд Барса рақибро дар ҷадвал ба зур ёфта онро бо чашми кам дид. Забагоза Мартинес бо чолокии худ оҳанро дар гармияш куфт, гӯем ҳам мешавад. Дар дақиқаи 29 дидор бори дигар бо зарбаи қавии худ дарвозаи Тер Штегенро ларзонд. ҳисоб 2-0 шуда. Барса чун одати бади худ дар ҳисоб ақиб мемонд. Болои ин ҳама ҳимоятгари марказӣ Жюл Кунде дар рафти бозӣ ҷароҳат бардошт, он ҳам аз дасти рақиб нею аз дасти Гави. Ҳарчанд талоши идомаи бозиро карда бошад, ҳам дард ӯро азият медод ва аз майдон гирифта шуду Араухо ӯро иваз кард. Кунде акнун эҳтимолан на бо мунтахаби Фаронса бозӣ карда метавонаду, на дар Эл Классико. Ин бозӣ барои Ламин Ямал фурсати охирин буд, то номи худро ҳамчун ҷавонтарин голзан дар таърихи Ла Лига ба қайд гирад. Ӯ фурсатро истифода бурд ва то ба танаффус баромадан қувваи иловагӣ ба зарбаи Феликс шуду тӯбро ба дарвозаи холии рақиб ворид кард. ӯ дар 16-солагию 87-рӯзагӣ ҷавонтарин голзан дар таърихи даста ва лига шуд. Нимаи дуюми дидор ҳарчанд бо талоши ҳарду даста гузашта бошад ҳам, вале ҳеҷ кадоме натавонистанд, ки ба мақсади худ расанд. 5 дақиқа мондан то анҷоми дидор паси олии Балдеро нимҳимоятгар Роберто тавонист ба гол табдил диҳад. Албатта фурсати пешсаф шудан ҳам бо талошҳои Феликс буд, вале довар пеш аз он офсайди баҳсбарангезе доду бозӣ бо ҳамон натиҷа ба охир расид. Боз мусовӣ ва боз талафот дар ҳайати Барса. Каталониҳо дар сафар имтиёз аз даст дода, аз ҷои аввали ҷадвал 3 хол ақиб монданд. мо лоиқи ғалаба будем, вале соҳиби як имтиёз шудем. Тамоми бозӣ тӯбро идора мекардем ва имкониятҳо зиёд буданд, аммо ин ҷазои иштибоҳҳои худамон буд. Ин номумкин аст, ки ба бозӣ баромада дар сонияҳои аввал гол сар диҳӣ. Нақша фаҳмо буд ва мо медонистем, ки рақиб хатарнок аст, вале дар майдон ба иштибоҳ роҳ додем. акнун Барселона ба танаффуси кӯтоҳе меравад ва рӯзи 23 октябр бо Атлетик Билбао рақобат хоҳад кард. Умедворем то он дам ҳаят то ҷое мукаммалтар мешавад ва ҷароҳатбардоштагон ба бозиҳо бармегарданд. Ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.